чихел лимон бастага, лимонои калони хушрӯ. Мана ин зиёдочкое ки десе ҳаряташ барои як ниҳоли лимон ай. Ана инҷа 2 метр раст, яъни байни ҳар як лимон семенблок я 1034 дона семенблок рафтагай. Салому алайкум, подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон. Бародаро, бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем ин видеоро ба шумо сиёмка кунем, дар бораш гап занем. Ҳозир мо имрӯз видеои мо дар бораи як проекти лимонарни мешавад. Дар бораи расходуш ҳамаш чихел аст, расходуш ана чанд лимон меравад, чанд рад лимон меравад, ҳамаша гап мезанем. Бародар, видеоро то охира тамошо кунед. Бародаро, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. ина ҳозир ҳамаша ба шумо гап зада метиҳем. рафтем. Чихел десед бародаро, ин амин лимонарниай ана намира тиёр кардаган, ҳамаша расходуша мо навистем, проектша кашидем. ҳоли ҳамаша гап мезанем, бо дар коғаз ҳама расходуша проектша нишон метаҳем бародаро. ин амин лимонарниай ана паҳмиш 5, дарозиш 25 ай, 2 рад лимон коридаг. Лимон 4 сол шидагиай. Хай ҳар рӯза мечинанд, мебаранд савдода. оз мебинем ку лимон дора надора. баъд дар бораи проектуш ҳама расходуш гап мезанем. ина чихел десе бародаро, лимонам нағз бастагиай. ба фикрам проекти хуб айда. чуни як ниҳоли лимон хай чиндагия нисусу я 100-200 дона лимон бастагиай. бародаро, худтон шоҳидед ки чихел лимон бастагиай, лимонои калони хушрӯай. ана ҳамин лимонарниро оз дар бораш гап мезанем. ина чихел дед бародаро, лимонам нағз бастагиай. албат ҳамин проекти хуб ай. ана ҳозир ин ҳамин чие ки дидесед, фермаҳое ки дидесед, ин ҳамира 6 метра ферма кардагиан. и худуш 5 ай фермаи 6 метра мерасад. ана гуфтем ина инҷа бо решотка сим кардагиан. мисол байни ҳар як фермада 2-4 та сим барои килонкара надрондан. ана бод куҷоша гап занем. хай дурун андова мекунӣ, ай берун семенблок ай бародаро, барои гарм ҳарората хуб нигоҳ доштан, ай дурун андова мекунӣ, мешава. худтон бо диққат бинем. 2 рад лимон коридагиай. хай тарафуш ба фикрам дертар коридагиай, тарафуш пештар коридагиай. уҷе чида ҳосила штагиан ҳамаш. оз мо дар бораи расходош ҳамаш бо гап мезанем, чанд қа сум мерава барои як лимонарни. бо диққат видеоро тамошо кунед. ана ира мешава ки то мисол лимоно калон шидана, мисол любой зироат букорида, ами бодринг мекори, помидор мекори, кабути, любой чи букори мешава то лимоно калон шидана. мисол лимона ки мегири ҳозир майда ҳай, мисол ҷора уқазайнид намекуна, метавонӣ любой зироат букори дар дурунуш. пештар мегирӣ, фората бо нархи баланд мефурӯшӣ. чихел десед бародаро, лимоноам хуб ай. ҳосилда ҳама штагиай. ана килонкае ки десед бародаро, ё баруш 7 метрай. 7 метрай баруш. ё килонкои ғавсан махсус барои ҳамин лимонай, ё қиматтаранд. ина ҳамаша бо дидем.
ҳозир мерем бародаро дар бораи расходуш ҳамаш гап мезанем. ина берунш ҳозир як бор мебинем. Семенблок қати чиндагиам. дари майдаак дора. ай ду тарафа барои тобистонда шамолдурӯӣ. ина бо худтон бинем бародаро берунша. кришаша мехеран конвертни пушондагиай ба семенблок чиндагиай. ана меай бародаро. ана болошта бо барои мисол шамол чина кардан махсус лента мезанем дар бораш ҳозир рӯи коғаз. ана мехел бародаро рафтем бинем бо чиқдре ки мо қайд кардем бародаро дар видео ки проектша ва расходош ҳамаша гап мезанем. немай проектш бародаро 25 дар 5 ай дарозиш 25 ай паҳмиш 5 барои дурад лимон тайёр кардагиай. манамин зиёдучкое ки десе ҳаряташ барои як ниҳоли лимонай. ана инҷа 2 метр раст, яъни байни ҳар як лимонай. ана ихели дурад мондагиай лимон. дурад лимон коридагиай, наи растяниш 3 метрай байни ҳар як ряд. ана байни лимоно 2 метриай. не ки десаи дарай ай ду тараф дар мондагиай 4 та тирезачаи майда 50 дар 50 мондагиай. рукунед ҳатман ба шумо маъқул мешам. оз дар бораи расходуш ҳамаша гап мезанем дона ба дона то будшиданша. ана расходи фундаментш бародаро дар 60 пагони метр 40 дар 40 рехтагиан. семент 30 халта рафтагиай 37 сомонӣ. сементи 400 1110 сомон. ана арматур барои арми равад кардан 30 дона рафтагиай. ай ҳама арматури борикшай 13 сомон дар тоҷикистон 390 сомон шидагиай. ана шеб менқум плюс минус 500 сомон. хай мумкин камтараиш рафтагиай камтараиш. ана устопули дар як пагони метр 1 метрем фундамина 17 сомон рехтагиан. устоҳо 1020 сомон устопули шидагиай. ана расходи девора гап мезанем бародаро. стенара ба семенблок чиндагиай бародаро. семенблок я 1034 дона семенблок рафтагиай 2 сомонӣ гирифтагиан донаша 2585 сомон шидагиай. ана устопули ҳаму донаи семенблока чинданда як донаи ҳамура 1 сомонӣ усто чиндагиай 1034 сомон усто гирифтагиай. ана семент барои ҳаму раствори ҳаму семенблок 10 халта рафтагиай 37 сомонӣ 370 сомон. қум бародаро хай як кам аз плюс минус навистем 120 сомон. ана асосуш бародаро и расходи кришаи. ана амида бисёртар расход мешава бародаро. арматур 60 дона фақат барои ферма кардан рафтагиай. чиқдре ки кришаша дидед дар навор ихел конверт бугӯем пушондагиай. ферма тайёр карданда 60 дона рафтагиай 15900 сомон шидагиай. анаму фермара 6 метра мераса. на болоша чӣ мекунӣ дурада ферма тайёр кардагиай 900 сомон арматуру шидагиай. ана арматури гладки бо рафтагиай бародаро 25 дона. и дар куҷо рафтагиай ана болое ки болои фермада ана ба дарознокиш рафтагиай бародаро 25 дона арматури гладки барои клёнкара надрондан 17 суми 425 сомон шидагиай. ана сим барои решотка. ана му даму навор хеле дидед шумо бародаро. сима ана ай тараф тои тарафа сим кашидагиай. байни ҳар як фермада 6-7 рад сим кашидагиай ки мисол ҳаму клёнка халта назана. ана 5 кило рафтагиай 15 суми 75 сомон. клёнка бародаро клёнка махсус клёнка дора барои лимонарни.
ана 25 метр барош 7 метра. ана меки проекти мо 5 ай барош. ана ида 7 метра мера, боле ки кришаш хели конвер нишидаге. бо ай барош бо камтар мепечони. барои мисол шамол памол надр омадан 7 метра рафтага 25 сомони 550 сомон. устопули бародаро барои аму фермаҳоро тайёр кардан исмусуш қати ҳама 600 сомон шидагай. расходи аму кириша обши расход бародаро да ҳами проекте ки мо ба шумо нишон додем гап задем. обши расход 9679 сомон дар ҳами проекти лимонарни расход шидагай бародаро. и проекти хубай барои 24 ниҳоли лимонай хай камам бошад. барои як хона барои як оила мешавад. соз нигоҳубин кунӣ лимони нағз медиҳад. намеяй бародаро проекти лимонхона насиб бошад. дар оянда бо проектҳои хуби ҳамин лимонарниро нишон медиҳем. видеои моро дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. бо касонеда ки ҳамин проект маъқулай ҳамин расходом маъқулаша номерои имо ватсап дар описании ҳамин видео мемонем. касонеда ки маъқулай нависен ҳатман проекта қати расходош мепартоем. хай агар видеои мо ба шумо маъқул шуда боша ҳатман лайк дар комментар нависед. дар канал подписатсия кунед бародаро. ҳозир як ду проекти хуби дигай ҳамин барои лимонарни ҳамо дар нақша сай ҳамаша сёмка мекунем. бо дар бораш гап мезанем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. видеои моро дастгирӣ кунед. хай то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ.